дуруд бар шумо дӯстон бародарони азиз. Аксе ки дар инҷа мондагиам ҳамин бародармон Розиқзода Имрони Амир соли таваллудаш 1994 рӯзи иди Саиди Фитр ай Москва ба Доғистон мерава. Намедонам чӣ кор дошта ба Доғистон, короче гуфта охирон бор қатихонагоҳшон гап задага гуфтага ки Доғистон мерам. Ай ҳамун рӯз беному нишон шудага то инами рӯза на занг мезана, на телефонош кор мекуна, на ягон сайтҳои иҷтимоиш кор мекуна, ягон чизиш кор намекуна. Хулоса яке агар ҳамин бачаро ягон ташиносе бародарои азиз, одамое ки видеоро тамошо кардистен хабарш кунен, гӯен хонатон занат, кӯдакот, модарат, оилатон ҳама ташвиш шудиянд, ҳама хавотир шудиянд. Ана ба ҳамин хотир мо да муроҷиат кардиянд ва мо мисол видео кардем. хоб баъд бародарое ки дар спецприёмо қарор дорену хайд дорен, телефоное ки моро тамошо мекунен, медонем дар дуран моро ҳам тамошо мекунанд. Яке агар ҳамин бачаак дар ҳамун спецприёмо ғалдагӣ боша, ягон тишда ҳамун телефона передат кунен, шояд қатихонагиҳошон як гап зана, худаш нишон расона. Хай гуфта намешада, одами хеле ҳолатҳоро ҳам бисёр шудага ки мақсад дар спецприёмо меғалта, дар уҷа одамои нав рафтагӣ телефоношонро мегиранд, сӯсувай мекунанд, мақсад наметавонанд связда биромада. Хулоса ҳамин одама кофтесем ва барои ёфтанаш кӯмак расонем, видеоро поделитса кунен, лайк монем, ба дӯстон рой кунен. Видеое ки дар инҷа мондагиам, номере ки дар инҷа мондагиам, ин номери хисрбачаша, номери чӣ мегӯянд ҳевараш, хисрбачаш. Хай хулоса кадоме яке ёфтену донен ҷоша, дар ҳамин номеро метавонед занг занед, хабар расонед.